Фарзандони азизи ман, ман пеш аз ҳама мехоҳам, ки миннатдории худро аввалан ба падару модарони шумо, ба омӯзгорони шумо, ки шуморо ба ин рӯз, ба ин дараҷа тарбия карда расониданд. Аҳсан! Ман дар суханрониҳои худ такрор ба такрор таъкид мекунам, ки миллати тоҷик миллати фарҳангист. Забони шевои шоирӣ, вақте мо сухан мекунем, ҳатто шеър намехонем, дигарон фикр мекунанд, ки мо шеър хондаистем. Ин миллати фарҳангӣ будани мои шуморо нишон медиҳад. Ман имрӯз назди шумо омадам, ки миннатдории худро баён кунам. Эҷод кунед, хонед. Аср асри илм аст, асри технология аст, лекин баробари ҳамаи ҳамин ҳар як миллатро дар арсаи байналмилалӣ, дар дунё пеш аз ҳам номбардор мекунад, парчамбардор мекунад, ин санъат аст. Санъат аст, фарҳанг аст. Мо бениҳоят истеъдодҳои зиёд дорем. Мо тарзе кунем, ки дар озмунҳои байналмилалӣ сатҳи баланд намояндагони миллати тоҷик, аҳли санъат, ҳамаи жанрош фарҳанги мо фаъолона иштирок кунанд. Мо тамоми омӯзгорон, мураббиён, тамоми бастакорон, аҳли санъат, фарҳанг, тамоми сохтору мақомоти давлатӣ бояд ҳама ҷониба наврасон, ҷавононро тарбия кунем, гулчин кунем, аз ҳамаи гӯшаю канори мамлакат гирд оварем, тарбия кунем, онҳоро ба воя расонем, ки барои миллат, барои давлат, ватани худашон содиқона хизмат кунанд. Ҳоло ҳам кам ҳастанд. Ман озмунҳоро барои ҳамин ташкил кардам. Ман супориш додам, ки аз сатҳи ҷавонон тарбия кунем. Боз як оркестри нав, ино диди нав доранд, нигоҳи нав доранд, завқ доранд. Барои ҳамин ҳам тамоми беҳтарин дар дунё, куҷое ки асбобҳои мусиқӣ беҳтарин буд, ман барои шумо муҳайё кардам, шароит муҳайё кардам. Кор кунед, тарбия кунед. Барои ҳамин ҳам дар пойтахти мамлакат театри миллиро бунёд карда истодам барои аҳли санъат. Беҳтарин театр мешавад дар дунё. Се толор дорад, якеш 2500, дутаи дигараш ҳазортаӣ. Тамоми инфрасохтор барои театр, тамоми таҷҳизоту технологияи барои театр, опера ҳамаша мо муҳайё карда истодем. Барои ин мутахассис дар кор. Пеш аз ҳама гулчин кунетон, бинетон тамоми озмунҳое, ки дар ҷумҳурӣ аз фуруғи субҳи донои китоб аз дигараш, ҳама кия иштирок мекунад? Наврасо, ҷавоно, хонандо. Ино ғолибои озмун ҳастанд, ки дар ин ҷо имрӯз барои мо шумо хизмат карда истонанд. Яъне мо то тавонем бештар ҷалб кунем, тарбия кунем, шароит муҳайё кунем, кӯмак кунем ва беҳтарини беҳтаринашро ба беҳтарин донишгоҳу донишгоҳҳои олии кишварҳои мутамаддин пешрафта равон кунем, ки сатҳи касбии онҳо баланд шуда омада дар ин ҷо барои ватанаш хизмат кунанд. Сидқан шеъре эҷод кунем дар бораи ватан, дар бораи модар, хизматҳои бузурги модар, дар бораи худшиносии миллӣ. Устодон, санъаткорон шогирд тайёр кунем, тарбия кунем, ба воя расонем. Бо ҳисси миллӣ доштан модакор, ҳисси ватандӯстию ватанпарастӣ доштан модакор. Дунёро бинед, чӣ воқеаҳо рӯ дода истодааст. Яъне ҷавононро бо роҳи дуруст тарбия карда модакор. Муваффақият барори кор.